салому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки тансиҳату хонобод бошед. Шабатон ба хайру шодӣ бошад. имрӯз 23 феврал аст, рӯзи артиши ҷумҳурии Тоҷикистон, рӯзи артиши миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ман дар фурсати муносиб истифода бурда ҳамаи ҳамватанон бо ин рӯзи фаромӯшнашавандашон муборакбод мекунам ва аз даргоҳи худованд талабгори онам ки ҳамеша сарбаланду пирӯз бошанд. ҳамаи сарҳадбонои ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамеша сеҳат саломат бошанд. онҳо ҳастанд ки шаба шаб нагуфта, рӯза рӯз нагуфта барои ватани азиз хизмат мекунанд ва мо орому осоишта мегардем. Тоҷикистон ватанам, як гӯшаи Тоҷикистон ватанам, эй дӯст биё гулу гул зор ватанам. ин артиши миллӣ аст, ин бародарои ҳастанд ки хизмат мекунанд дар ватани азизамон. мо бошем мегардем орому осоишта. худованд дастонашон дарда набинад. худованд касое ки барои ватану миллат хизмат мекунанд ҳамеша сарбаланд бошанд, ҳамеша хонобод бошанд. умри дароз, хонободӣ барои ҳамашон таманно дорам. ва бародарои азиз, мо дар хизмати шумо ҳастем. канали фикри шумо дар шаҳри Екатеринбург қарор дорем. як чанд намуд корҳо ҳастанд, барои шумо пешкаш мекунем ва ба мо ҳозир 10 нафар бародарои азиз одам лозим. шкатурка дорем. шкатурка ручной бародарои азиз, квадраташ аз 400 450 то 500 худо хоҳад сар мешавад. ва так кор дорем. боз стяжка дорем бародарои азиз, домои баландношона ба стяжка ҳаст ва чанд намуд дига корҳои дарунӣ дорем бародарои азиз. номерои ман дар зери навор мешавад. занги шуморо интизор ҳастем. ва ногуфта намонад бародарои азиз, касое ки документ, перевод документ, мисол дигар ҳуҷҷатгузориҳо лозим бошад, мо дар хизмати шумо ҳастем. регистратсия ягон хизматҳое ки лозим бошанд дар ватсаи мо буроед, худохоҳ хизмат мекунем. чун авиакаси мо кор дакардан дар хизмати шумо ҳастем. занги шуморо интизор ҳастем. худо куҷои бошед, дар амони алло бошед. як бор дига идатон муборак ҳамватанои азиз. ассалому алайкум.